лабои навбатӣ вагон 2010 791 96 96 70000 гуфтосиям бо савдо мешавад. хуб баллонои пеш протекторош зӯ ҳамаш сатфоиза обшивкаҳошон зӯ тоза будааст. намудои салон баллонои пуштам протекторош тоза нағз ҳамаш тозача. аз пробегшон мегӯем. Пробегаш кам. Пробег 140 000 нишон додааст. анҷа намудои приборо скорост механик намудои мотор. хуб маълумот такрор кунем. вагон 2010 791 96 96 70000 бо савдо мешавад.